ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Дар бораи аппарати ҳиҷома ба шумо тавсия додани мегӣ. Барои кӯдакҳо агар аппарат харидани бошен, аппарати хеле калон нахарен. Аппарати нишон аппарати хеле калон нахарен. Ин аппарат калон барои одамои аз 12 сола боло. Ҳамин аз 12 сола боло ана аппарат мумкин аст. Аз 12 сола боло аппарат 12 дона агар. А барои кӯдакҳои до 12 сола мана ин аппарати майдача. Дидем 6 донага. Духтарчаи ман 33 рӯза буд ин хел аппарат заказ кардам. Овардан 33 рӯза буд духтарчаи ман ҳиҷома кардам. Духтарчаи ман ҳамин хел аз таваллуд шудагиш ангина дорам. Ман ангина дорам. С рождения ангина дошт. Баъд ами педиатр сироп мефармояд, сироп метими силфаш мемона бо ами улиёш маҳкам меша, шир хӯрда наметавона. Шир мегӯм маконда наметавонам, дард мекунад, гира мекунад. Баъд телефон кардам, гуфтам дай аппарат биёрин. Баъд аппарат ами хел 6 донага овардам. 6 донага зимистон буд. Ба хона апам будам, гуфтам печка алло кунем, духтарчам ҳиҷома мекунад. Апам мегӯяд духтара кӯдака ғам медиҳад. Баҷон гуфтам касе ки агар ки дилаш чӣ мегӯянд тарс дора, ваҳм дора, барои ин ман духтарчаи худам вай мекунам, ҳиҷома мекунам. 3 та стаканча майдача мондам. Стаканчаи аппарат ҳоло нишон додим. Майда канину. Майда кана ҷои ман. Нишон додим. Майда кан бин чӣ майдача. Миха майдача кани. Майда кани хали. Ахир стаканча 3 та аппарат точка мондам. Точка 1.55. Ҷой мондам 45 мондам. 3 та аппарат мондам. 3 та стакан мондам. Духтам додам. ҳиҷомаш кардам. Силфа ҳамин қадри нест шуд. ҳамин қадри духтарчам силфаш монд. Ма специалисти ҳиҷомаем охир. Ма соли 2008 ҳиҷома карда омадагим. Аввалин касе ки дар Тоҷикистон китоби ҳиҷомаро тарҷима кардаги аст, ин ман мебошам. муаллифиам. Чӣ мегӯянд тарҷимони китоб Фирӯзаи Зокирӣ. Касе агар китобро харида бошад, донед ки соҳиби он китоб ман ҳастам, ман тарҷима кардагиам. 2008 тарҷима кардам. 2014 чиз идораи дини Тоҷикистон иҷоза додам барои чӣ мегӯянд чоп кардани китоб. Китоб дар фурӯш аст аз ҳиҷома. Дар фурӯш дода шавад. 2014 ин бигӯем 12 сол. Ин март биёяд 28 март 12 сол мешавад ки китоби ман дар чи аста. Дар фурӯш аст иншоалло. Ман худам 16 сол пур мешавад, 17 сол мешавад 28 март биёяд. Ман 28 марти 2008 ҳиҷомаро ман карда омадагим. Тавобат мекунам ба воситаи ҳиҷома. Ба воситаи сиёдона пеш аз ин ман вай мекардам, истеъмол мекардам, лекин ҳеҷ кас тавсия намедодам. Ман сиёдонаро аз соли 2015 ба одамо тавсия медодагӣ шудам. Мина 11 сол шуд ки одаморо тавсия медиҳам. Барои ки аввал худам истеъмол кардам, истифода бурдам, мисол ки тарз чӣ хел ба ман фоида кард, чӣ хел ман тавобат кардам аз кадом бемориҳо. Баъд ба одамо тавсия додам, одаморо тавобат мекунам. Тавсия медиҳам аз 2015 инҷониб, баъд тавобат мекунам инчунин бемориҳоро. Бемориҳои ҳар гуна бемориҳоро тавобат мекунам бо ёрии сиёдона. Ҳамин хел барои ҳамин шумо ҳайрон нашавед ки ман аз пеши худам яхелода чӣ менависам комментарияги сказка нақл кардем. Ман сказка нақл кардам, мо инчи ки худам ҳамун соҳиби китоби ҳиҷома ҳастам. Барои ҳиҷома тавсия медиҳам, лекин ба назди мутахассис бояд равед ҳиҷома кунед. Оз замин кафи дар гуфти тоҷикот ҳиҷома кун омадагиа. Ба пеши ҳар одаме ки чӣ мегӯям бе диплом, бе сертификат наравед. Вақте ҳиҷома кунед ман пеши ҳамун касе бигӯед ки нишон диҳед сертификатона, шумо сертификат доред, баъд ҳиҷома кунед. Ман ҳамин хел ҳастам. Пеши касе ҳиҷома кунед мерам, аввал сертификатро нишон диҳед, баъд ҳиҷома мекунам. Барои ки гап қатъи одам ҳар кас метавонад бигӯяд мин корро карда метавонам. Лекин ман диплом дорам, сертификат дорам. Ман гуфти вай чӣ мегӯянд ку забони медицина дипломированный человек ман. Бале, ман сертификати ҳиҷомарам дорам, сертификати шурудармонӣ, сертификати косметикаи ҳиҷома дорам, сертификати чӣ мегӯянд вай дорам. Лечебни ҳиҷомаро дорам, лечебни косметический и шурудармонӣ 3 та сертификат дорам. Дипломи массаж дорам, дипломи медицинский дорам дар асли хондагиам, фелшере. Чизе ки барои табобат ба шумо гуфтастам. Бо ҳамин чизҳо ман ҳақ дорам ки ҳуқуқ дорам одаморо диагноз монам ва табобат фармоем. Мо фелшерҳо ҳуқуқ дорем диагнозро аниқ кунем ва табобат фармоем. Барои касе ки хоҳад ки табобат кардан кадом беморӣ ҳастем, дар комментарӣ нависен, гӯян ки ҳамин хел мисол ман диагноз мондагиам, ки ман хел беморӣ дорам. Чӣ гуна ман ба ҳамин маҳсулоти сиёдона метавонам худам табобат кунам, чӣ гуна худам бо ёрии ҳиҷома метавонам табобат кунам, чӣ гуна бо ёрии шурудармонӣ ба шумо тавсия медиҳам. Ё касе ки мисол бемор несту, мехоҳад барои профилактика пешгирии беморӣ, ин чӣ дар комментарӣ нависен, ман барои шумо видео мекунам, тарзи истеъмолро барои шумо мефармоям. Лекин синну солатон нависен дар комментарӣ, хоб. Ман барои ҳамин некӣ, барои чӣ мегӯянд хубӣ, барои беҳбудии ватанам ва ҳамватанонам ҳамин
чӣ мегӯянд дар ютубаро ман мекунам. Барои бадии касе ман ягон видеоам накардам, намекунам ва нахоҳам кард. Фақат барои некии шумо. хуб, ҳамватанони азиз, зинда саломат ва хунобуд сарбаланд бошед. Поделитсаро фаромӯш накунед иншоалло, лайк мондана ва подписатсия кунед. Барои дар пеш бисёр видеоҳои ҷолиб барои шумо ман мегузорам дар видео. Худо хоҳад.